салом дӯстон, айни замон дар назди фабрикаи ширин қарор дорем, ноҳияи Сино. Дар инҷо худи фабрикаи ширин, аз ин тараф раёсати БДА 33 микрорайон, аз ин тараф бошад рост боло тарафи сирк ва аз ин тараф роҳ ба сӯи 82 микрорайон. хонаи фурӯши имрӯзамон дар Мана Амин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёре баъд гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 4 ошуна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар дуюм ошунааш ҷойгир аст. Мана Амин хона. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад. балконам дорад бо масоҳати умумии 43 метри квадратӣ дар дуюм ошунаи бинои санитӣ. худи бино аз 4 ошуна иборат мебошад. хона бо таъмири нав таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нест. дӯстони азиз, таъмири нав мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар инҷо даромадгоҳ мебошад. роҳ рав, ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона бо ҳаммом системаи вентилятсия ҳаст, термикс ҳам ҳаст. ин бошад ошхона дӯстони азиз. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ва дар инҷо боз балкон аст дӯстони азиз. балкон тапчаро дорад ва ҳазор метавонед дар тапча чизҳои лозимиятонро нигоҳ доред дӯстони азиз. аз трезави хона раи калонро ва фабрикаи ширинро дида мешавад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ дар бино отопление гузарондагӣ дӯстони азиз. ҳама батареяҳо гарм мебошад. бо отопление таъмин аст. ва дар ин ҳуҷра чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҷо як ҷои холӣ ҳаст. метавонед дар ин ҷо гардероб кунед ё ин ки кладовка. ин дари балкон мебошад. ва ин охирон яъне дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. меҳмонхона мебошад. тамошобинони азиз, Мана Амин боғчаи кӯдаконаи садик мебошад. дар наздаш мактаб аст ва аз ин тараф камтар болотар боз лицеи президентӣ аст. хулас минтақаи беҳтарин мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад дӯстони азиз. минтақаи ором, минтақаи беҳтарин барои зиндагӣ кардан. кӯчаи Маяковский, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. нархи хона бошад 580 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. рақамҳое ки аввалашон +49 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом тиҷои барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барои кор худо нигаҳбон.